трансферҳо ба назар саҳлу сода амалӣ мешаванд, вале дар асл атрофи онҳо моҷароҳо зиёд мешаванд. Аз кӯчактарин то ба бузургтарин нофаҳмоиҳо байни дастаҳои футболӣ. Агар ба шумо фаҳмиданаш ҷолиб бошад, то охир навори мазкурро тамошо кунед. аз гузариши Усмон Дембеле аз Барселона ва ПСЖ шурӯъ мекунем. Бисёриҳо фикр мекарданд, ки трансфери Неймар бадбинӣ байни Барселона ва ПСЖ-ро шурӯъ кардааст, вале дар асл гирем агар гузариши Дембеле болои сухта намакоб гашт. шоҳид шудем, ки баъди гузариши Неймар мухлисони Барселона гоҳ-гоҳе садоҳои ноҷоз сӯи ин даста мебароварданд. ҳатто трансфери Месси оташе ба бор наоварда буд, вале баъди гузариши Дембеле ҳама мухлисони каталонӣ ин дастаи шаҳри Парижро ба бадбинӣ шурӯъ карданд. Барселона барои Дембеле маблағи калон сарф намуду, ҳосиле аз ӯ солҳо нагирифт. хави омадан баробар таланти Дембелеро рӯи об баровард, вале ПСЖ дарҳол ба шикор баромаду ӯро сайди худ гардонид. аз он лаҳза аст, ки нилнориҳо ПСЖ-ро барои рабудани яке аз бозингарони калидиашон бад мебинанд. ин бадбинӣ дучанд гашт, вақте ҳар ду даста дар якчорфинали Лигаи Чемпионҳо ба ҳам омаданд. ду дидори баргузор шуда ҳам рақобати футболӣ буду, ҳам набарди рӯҳонӣ, аммо ин ҳолати бадтарини трансферӣ нест, чун баъзан вақт кори дастаҳо то ба суд рафта расидааст. ба ҳамоии беҳтарин мунтахабҳо бархурди гигантҳои аврупоӣ барои қаҳрамонӣ дар қора. Евро 2024 аллакай дар арафаи оғоз қарор дорад ва тӯли як моҳ мо шоҳиди бозиҳои ҷолибтарин хоҳем шуд. дар бозии кушодашавии Олмон устувории Шотландияро месанҷад. Венгрия бо Швейтсария ба ҳам меояд. дар гурӯҳи марк бозии Испания бо Хорватия ва Италия бошад муқобили Албания бозӣ хоҳад кард. чӣ сенсатсияҳо моро интизор бошад? тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё ва муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми 8000 сомон дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба трансфери Филиппе Каутиньо менигарем. баъди тарки даста кардани Неймар, Барса Каутиньоро ҷойгузини сазовораш донист ва бо ҳама дороияш ба хариди ӯ шитофтанд. Ливерпул огаҳ кард, ки нимҳимоятгари бразилӣ дар фурӯш нест, вале каталониҳо якравӣ карданд. августи соли 2017 даста пешниҳод бо арзиши 75 миллион евро равон кард. вақте Ливерпул онро рад намуд, Барса шартномаи футболбозро тавассути худаш харидорӣ кардан хост, то трансферро амалӣ созад. Ливерпул ҳарчанд ба осонӣ Каутиньоро раҳо карданӣ набуд, вале Барселона ҳам аз тарафи дигар ақиб рафтанӣ набуд ва то охирин лаҳзаҳои пӯшидашавии равзанаи трансферӣ кӯшиш мекард. сага ба ҳамин ба анҷом наёфт ва моҳи декабр ширкати Nike пироҳанҳои Каутиньоро дар формаи Барселона баровард, вақте худи Филиппе ҳоло дар сафи Ливерпул бозӣ мекард. албатта ин амал баробарияти Ливерпул писанд наомад ва Каутиньо дигар вақти бозӣ дар даста намегирифту моҳи январ фурӯхта шуд. ба ҳамин хотир Ливерпул шарте монда буд, ки 3 соли оянда агар Барселона футболбозонашро харидорӣ кунад, бояд 89 миллион еврои дигар болои нархи трансферии дилхоҳ бозингар гузошта шавад. ин барои он ҷорӣ шуда буд, ки Барселона дигар бозингарони калидии мерсисайдиҳоро нарабояд. ҳикояи Каутиньо ба мо гузаштаи як бозингари дигари Ливерпулро ба ёд меорад. шумо онро медонед? агар донед, пас дар комментария ҳатман нависед. акнун ба он менигарем, ки Ливерпул кореро кард, ки вақте Барса анҷом дода буд, аз онҳо хашмгин шуда буданд. соли 2017 Ливерпул ба ҳимоятгари назора мекарду розӣ буд, ки бо дилхоҳ маблағе ӯро ба даст дорад. номи ӯ Вирҷил ван Дейк. он замон Ван Дейк бозингари Саутгемптон буд ва Ливерпул вақте аз ҳад гузаронид, Саутгемптон маҷбур кард, ки Ливерпул назди умма узрхоҳӣ кунад. мерсисайдиҳо иқрор шуда буданд, ки дигар ба футболбози ин даста диққат нахоҳанд кард, вале оқибат ҳамааш дурӯғ баромад. онҳо ба гуфтушунид бо ҳимоятгари нидерландӣ идома доданд, то шартномаи пешакӣ имзо кунонанд. ин нофаҳмоиҳо байни бозингар ва Саутгемптонро ба бор оварду ӯро чанд муддат аз ҳайат берун сохтанд. дар охир Ливерпул ба мақсад расиду Саутгемптон бе ҳимоятгари асосияш монд. акнун ба трансфере менигарем, ки ба нофаҳмоӣ байни ду даста оварда расонидааст. гузариши Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид оташи байни ПСЖ ва Реал Мадридро алангаи дубора дод. чанд сол пеш ПСЖ гузариши бозингаронашро ба дастаҳои испанӣ манъ карда буд ва ин хашми дастаи шоҳонаро ба бор овард. акнун ки Реал чизе мехостаашро ройгон ба даст овард, ПСЖ аз ҳолат норозӣ аст. аслан дастаи парижӣ аз Мбаппе
хашмгин аст ки бо онҳо ростқавл набуд ва ба ҳамин хотир тақрибан 80 миллион евро бонусҳоро ба футболбоз пардохт нахоҳанд кард. оқибат аз даст додани ситураи футболӣ ба таври ройгон чизе ба ҷуз бадбинӣ байни дастаҳоро ба бор наовард. кадом трансферҳо боз баҳсу норозигиҳои ду дастаро ба бор овардааст? ҳатман дар ин бора дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.